аз ҳама техникаи муҳим мошинаи ҷомашӯӣ аст. Пешинааш вайрон шудааст. Навашро харидам дар кор. Бо чангкашак лозим, то ки хонаро бо ҷорӯ буруфта чангро нафас мекашем. боз дарзмол дар кор. Охир дар хона буда гоҳ либосҳоро месӯзонад, гоҳ дарзмол намекунад. Мегирем, инашам лозим, инашам лозим. Инаш лозим, ваяш лозим, инаш лозим, ваяш лозим, инаш лозим, ваяш лозим, инаш. Як лаҳза. Ба мо чӣ лозим? Бо телевизори нав бозиҳои футбол бо шавқ мегузарад. Мошинаи ҷомашӯӣ зарур, набояд либосҳо аз тозагӣ ноумед шаванд. Хубтараш чангкашак. ҳаво гарм шуда истодааст, кондитсионер лозим. Бас! ҳамашро дар иқдоми зур мегирем. Зур, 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 зур. ҳамашро мехарем. Иқдоми зур дар волнай! Яхдон, кондитсионер, телевизор, чангкашак ва дигар техникаи маишӣ ба насият то 18 моҳ бе комиссия. Шитобед! Иқдом аз 20 то 30 май. Муфассал дар сайти alifshop.tj.